бузургтарин дастоварди мо тоҷикон истиқлолияти комили ватани азизамон аст. агар ба солҳои гузашта бо назари нек нигарем, бар аъло эҳсос мекунем ки дар даврони соҳибистиқлолӣ ба чӣ муваффақиятҳо ноил гардидем. беҳтарин самараи истиқлол таҳкими сулҳу субот ва зиндагии хубу осоиштаи сокинон дар диёри зебоманзарамон мебошад. албатта дастовардҳои тоҷикистон дар 33 соли истиқлолияти давлатӣ хеле зиёд буда ба тамоми соҳаҳои ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии кишвар дахл доранд. тавре пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон гуфтанд, истиқлолияти давлатӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон имконият дод ки мушкилоти ҷойдошта марҳила ба марҳила бартараф гардида рушди ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқ таъмин карда шавад. дар даврони 33 соли истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон чихеле ки ҳамаи мо шумо огоҳ ҳастем, тоҷикистони мо ба як давлати рушд ёбанда, ба як давлати пешрафта мубаддал гардид ки ин ҳама заҳмату талошҳои пеш аз ҳама асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллатамон мебошад. имрӯзҳо тоҷикистони азизро дар тамоми ҷаҳон мешиносанд. бо тоҷикистон бо зиёда аз 198 давлати дунё равобити дипломатӣ дорад ва ташаббусҳои пешвои миллат дар арсаи ҷаҳонӣ дастгирӣ меёбанд ва чанд ташаббусе ки дар солҳои охир дастгирӣ ёфт, ин дар масъалаи об буд. истиқлолияти давлатӣ ба он мусоидат намуд ки ҷумҳурии тоҷикистон сиёсати хориҷиро рушд диҳад ва бо аксари давлатҳои минтақа ва ҷаҳон муносибатҳои дипломатӣ, иқтисодӣ ва тиҷоратӣ барқарор намояд. хусусан бо пешбурди сиёсати дарҳои боз ҷумҳурии тоҷикистон муваффақ гардид ки мавқеи худро дар сиёсати байналмилалӣ устувор созад. дар ин давра як қатор иншоотҳо сохта ба истифода дода шуд, аз ҷумла нерӯгои азими аср, нерӯгои обии Роғун, Сантуда 1, Сантуда 2 ва нерӯгои обии Сарба низ дар марҳилаи анҷомёбӣ аст сохтмон ба истифода доданаш. дар даврони соҳибистиқлолии кишварамон аз тарафи пешвои миллат барои беҳтар гардонидани шароити зиндагии мардум маоши вазифавии хизматчиёни давлатӣ, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар сохторҳо якчанд маротиба баланд гардид. аз он шаҳодат медиҳад ки тоҷикистон рӯз то рӯз рушд ёфта истодааст. муайян ва амалӣ намудани 4 ҳадафи стратегӣ, баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ, ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ ва саноатикунонӣ бо суръати кишвар рушди устувори мамлакатро таъмин карда, имкониятҳои бештари иқтисодиро фароҳам овард. бунёди роҳҳои оҳан ва автомобилгард, аз ҷумла дар вилояти Хатлон, нақби Истиқлол, роҳи оҳани Хатлону Кӯлоб, роҳи автомобилгарди Бохтар-Душанбе, Бохтар-Панҷипоён, Бохтар-Данғара, таҷдиду бунёди нерӯгоҳҳои Сангтуда 1, Сангтуда 2, Сарбанд ва даҳҳо иншооти дигар ифодагари вусъати корҳои ободонию созандагӣ мебошанд. албатта истиқлолу озодӣ барои халқу миллати мо бисёр як дастоварди бузурги давлату давлатдорӣ аст. аз он рӯзе ки мо истиқлолият ба даст овардем, давлату миллати тоҷик сиёсати дарҳои кушодаро эълон намуда, муносибати худро ба тамоми халқу миллатҳои ҷаҳон роҳандозӣ намуд. маҳз дар ин давра ҳукумати кишвар барои худ 4 стратегияи муҳимро роҳандозӣ намуд ва ин истиқлолияти энергетикии кишвар, аз бумбасти коммуникатсионӣ баромадани мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноаткунонӣ бо суръати кишвар мебошад. ба халқи тоҷик чун оина равшан аст ки мо дар тӯли 33 соли соҳибистиқлолии кишвар тавонистем ки ин ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакатро марҳила ба марҳила таъмин намоем ва ба натиҷаҳои назаррас ноил гардем ва барои халқи тоҷик зиндагии шоистаро фароҳам орем. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон диққати асосиро ба рушди соҳаи маориф, тандурустӣ ва фарҳангу варзиш равона намуда, маблағгузории соҳаҳои номбурдаро сол то сол афзоиш медиҳад. дар зарфи 33 соли истиқлолият дар соҳаҳои маориф, тандурустӣ ва фарҳанг дигаргуниву пешравиҳои зиёд ба назар расида. дар ин муддат садҳо муассисаҳои таълимию то мактабӣ, тандурустӣ ва фарҳангию варзишӣ сохта ба истифода дода шудаанд. маъз истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ки 9 сентябри соли 1991 ба халқи тоҷик муяссар гардид, дар ҳамаи ҷабҳаҳои ҳаёту зиндагӣ ба комёбиҳои назаррас, ба шукуфоӣ ва равнақу рифои кишвари азизамон мушарраф гардида бошем. имрӯз шаҳри Кӯлоби Бостонӣ дар баробари дигар минтақаҳои кишвари азизамон рӯ ба рушду нумӯ аст. бунёди биноҳои баландошёна, таъмири роҳу пулҳо, ҳамчунин бунёди муассисаҳои маорифу тандурустӣ
امروز حسن شهر را باز هم زیباتر گرداندند. پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان ضمن سخنرانی خود قید نمودند که سطح انکشاف امروزه دولت ما از آن گواهی می‌دهد که دوران صاحب استقلالی در همه سمت‌های حیات جامعه به دستاوردهای نظررس نائل گردیده برای باز هم بهتر شدن روزگار مردم همه زینه‌های مساعد و مستحکم را گذاریم. امان الله بختیارزاده، اسکندری سعید برای برنامه اطلاعاتی و تحلیلی جنبستی هفروزی خطلان.